ҳабиб як ҷавони муҳоҷири тоҷик ки аз маҳаллаи 65-уми ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ҷумҳурии тоҷикистон мебошад як марди русро аз марг наҷот додааст. дар навори видеое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезанад дида мешавад ки чӣ тавр марди рус дар дохили супермаркет якбора болои фарш меафтад. дар ҳамон лаҳза ҷавони ба ӯ наздик шуда талоши кӯмак кардан менамояд. ин ҳодиса дар супермаркети Евроспар ки дар Китай-городи шаҳри Москав қарор дорад рӯй дода дар дурбинҳо сабт шудааст. вақте ҳабиб мебинад ки марди рус якбора болои фарш афтид дар лаҳзаи аввал ба ӯ ёрии аввалини тиббӣ мерасонад. дар ин кор чанд нафари дигар низ ба вай кӯмак мекунанд. табибони ёрии таъҷилӣ вақте ба ҷои ҳодиса расиданд ба ӯ расонидани кӯмаки тиббии касбиро оғоз мекунанд ва мегӯянд ки агар ба ин мард ҳамон ҷавон саривақт ёрии аввалини тиббӣ намерасонд эҳтимоли зиёд вуҷуд дошт ки мард вафот кунад. амалҳои ҷавонмардонаи муҳоҷирон махсусан ҷавонони тоҷик дар шаҳрҳои Русия зуд расонаӣ мешаванд ки дар аксари ҳолат онҳоро бо ифтихорнома ва сипосномаҳои мақомоти дахлдори Русия сарфароз мегардонанд.